Комил кия? Ама баша гумара намешнем. Кеш боламешезе комил. Синя он бачама кия не да. Welcome, как у нас говорят. Тоджик осон кор кардани бо американцам. Все равно тарбиему дигар. Мон занумона кати бачауму намебарем. Тоджик духтари худо моем. Аму ҳиссиёти ватандӯстишона Хоҷобигарм дар ду нак мо дар ресторани Умар Хайём албатта модармон мегуфтанд ки хеле ҳавода рисковат накунем. апа вы чем занимаетесь тут? И дар навори ояндаи мо шумоя реклама кунему тамошо кунем. Лайк, подписаться кардан аз хотир набурояд. Как Комил? Yes sir. Чӣ шумо? Алҳамдулиллаҳ шумо нағзен. Зур. Саломат. раҳмат калон барои меҳмондорӣ кардагитон. Раҳмат хуш омадед. Иҷа беғайр ай будаку ягон ба эътисои худмо намебиёд? О, ба ҳисои худмо ина Муҳаммад Наимов 2 моҳ пеш ҳамҷа машқ карда буд бо гаузат шогирдо кати гаузадагӣ буд. Баъд Муин Ғафуров Муинҷон омада буд. Муин кайки Колорадо биёяд мебиёяд зали мо аз соли 2016 ба хиёми 15 мебиёяд машқ кати мо ҳамҷа. Баъд шогирдом як шогирдам чемпиони ҷаҳон ай види олимпии теквандо. Шумо медонед олимпӣ чӣ қад қин ҷо гирифтан. Конкуренсияш калон именно бо теквандо. Олимпия, теквандо, дзюдо, инами спорту борьба олимпийский сильно такие конкуренция сахта уҷа қин ҷо гирифтан. Я шогирдим чемпиони ҷаҳона, имо 5 чемпиони Америка дорем. 5 чемпиони Америка дорем. Ози ке Комил тоз барби савол меша ки Комилиш кияй? Комил кияй? Ама баша гумара намешнем. Кеш боламешезе Комил. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't stop, мумкин як 15-16 бор чемпиони республика оид ба теквандо шудагист. Ин фақат дар республика. Берун аз республика ҳам шумо як чанд бор чемпион шудагист. Международные центральные азиатские игры, чемпионат Америка, бисёр мусобиқа задагием. ҷойда буридагием, ҷойда бойдагием, хай спорт ҳам медонем шаҳр. Не оқибаташ ки ҳам як точка ки шудем. Буд медонем нуқта чиш нағз аст ки дар даруни мактаби исломӣ ай. Агар иҷозат ям мо мактабдам як навор мекунем дар даруни мактаби исломӣ, яъне ки шумо метавонед фарзандотуна биёред ҳам мактаби исломӣ дамонед, ҳам бо камкам омада ҳаминҷа машқ кунанд, барое ки истини спортсмени ҳамун ба сабру ба тоқат мешавад. Масалан дерзки набояд шавад. Айҷа машқ нарава да кор аза надавер. В основном причина мо ҳамин Тоҷикистон бачаҳои худмон барои чӣ машқ мекунанд? Барое ки мо ай Тоҷикистон хеле ҷои кӯҳия. Бисёр бачаҳо ки ҳами дар берун ҷанг накунанд, и спортивни вайда мебиёранд ки дисциплина да якмуш. Барое ки спортсмена намебинем ки бисёр хулиганӣ мекунад, ҷанг мекунад дар берун. Спортсмена мебинем фақат залда энергияша ҳами залда вай мекунад, любой намуди спорт да. Ба сабр бояд бошад. Шумо да чанд та тоҷик мебиёд? Тоҷикҳо бисёранд. Агар ки як 30 тоҷик ҳастанд да. Тоҷикҳои ҳами Тоҷикистон бисёранд. Бо тоҷикҳои мо чӣ хеле зурай, ҳар региони Тоҷикистон дорем да, ай вилояти Суғд, Помир, Хатлонская область, Кулов, Данғара, ҳар хеле тоҷикҳои бачаҳои шаҳр Душанбе,
ҳамиша зур хай ҷара ира намефаҳма ё ҳамашон американиш даган гуфти гапо тоҷико англиси гам мезанам ман тоҷико катишон гам мезанам англиси катит гам мезанам акай кумил аёҷа хондум гуфтум хай як даҳум ҷо хай надонам даҳум ҷора кичо илбо кичо эбо гуфтум ягон бачаама киян даҳум ҷосе наградоа ҳаштум таегуек ба гуфтум комилҷон аки комил и таугек и бача продвижение калон кадаги будай акасаи маъно доштай нафаҳмидум means и маънои strength and dignity youth and ambition sky и маънои поиз будааст ба мегум и бача кадоме будае ки бачаҳо шанахс тарбия карда и фамилияш таугек и бачаама ки худо надоням қиндаи накаса маънои ҳар як поистай масалан first gap и tauгек paljeng means the beginning and the end яъне саршавӣ ва finish. Боз меҳмони мо апай Мадина. Ассалому алейкум. Ассаламу алейкум. Очень приятно вас видеть в Денвере. Спасибо. Welcome, как у нас говорят. Ташаккури зиёд. Мадина, чанд сол шуд шумо омадед ва шумо грин карта бурдед гуфтед? Да, мо қати оламо омадем 7 сол пеш, 7 сол изофа мо грин карта бурдем. Қати оламо ман шавҳарам ва 3 фарзандам омадем. шумо ҳамин корро пеш мекардед? Дар Нью-Йорк чӣ кора будед? Ман худам по специальности экономист. Таджикский государственный университет тамом кардаги. Лекин вақте ки Америка омадам худамро кофтам. Кадом соҳава ман худамро муваффақ мешавам, ҳам хушҳол. Да. Я вообще сама творческий человек, люблю творить и красоту. И вот это меня вдохновляет. И мне мой брат, он мне сказал, может, попробуешь, потому что это как бы твоя стихия, тебе легче. И мой муж об этом меня очень поддержал. Если бы не он, я бы не смогла, конечно. Мама поддержала, худобу шкур, амуш, он день саломат бошан. Умри дароз бошат. Потом постоянно, так как я пришла к этой профессии очень поздно, я считаю, и из-за этого я постоянно мастер-классы проходила в Калифорнии, в других штатах, чтобы мне было легче понять эту сферу и работать над этим. Чихел ки ман дидам шумо гуфтед ки айни ҳол дар ҳамин ҷо шумо талабои худатонро доред ва болое ҳам бо шумо худатони стилист. Да, я сейчас беру учеников тоже. Беҳтарин экономист, стилист сходится. Апай Мадина, мақсади гирифтани навори ман дар ин аст ки мо мехоҳем ҳамон заифу ҳамон занҳое ки аз Тоҷикистон тариқи грин карта ё ин ки бо дигар тариқи визаҳо Амрико мебиёянд, шуморо ҳамчун як намуна нишон диҳем ки омада натарсанд. Албатта ки пеш аз омадан шумо як тарс доштед. Конечно. Тарси чӣ буд? Масалан, забон надонистан? Забон надонистан. Потом все равно тарбияи дигар, инҷа тарбияш дигар. Ҳамин чизба барои фарзандонам хаёл мекардам, чӣ хел мешавад, чӣ хел не, худам чӣ хел кор мекунам гуфта. Конечно, вазбинӣ буд. Акай Комил, беғайр ҳамин нуқта бо гуфтед як чанд нуқтаи дига ҳам доред? мо 6 ҳам хеле ҷо доштем пешаи ковид. Ҳамаша гирифтем, маҳкам кардем, пешаи ковид ҳамаша маҳкам шуд. Баъд ҳамиша мондем ина як тай дига зал айрӯз нами ай моҳи феврал, айрӯз сешанбе уҷа сар мекунем, зал айҷа дуртар, як 25 минут дуртарай. Уҷора аренда гирифтем, уҷа иншоалло ай моҳи феврал уҷа сар мекунем. Якта савол, бо кӯдакои тоҷик осон кор кардани ё бо американцо? Яъне фаҳмидем саволи мана. Тоҷик мо ай беғайр аз тоҷик ҳама нация дар ҷо дорем. Вес ҳами бывший Советский Союз армяно ҳастанд, доғистониё ҳастанд, чеченцо, кавказо, ирисо, беларусо, ҳама нация аст, Украина. Не ки ҳами русскоговорящи ай осонтар, баъд тоҷикои хеле осонтар, барое ки ё нагрузкара вай намекунанд. И американцо кам хеле нежнян, с ними надо чуть аккуратнее. А тоҷикои хеле конечно осона, ёра дарс метибанд. Ба ҳисоби чӣ? Ҳисоби ки отошон мешиноси я камака хеле отошон бача хеле мебиён меган бачаи мара хеле
нагрузкати не хел американский дарс нате гӯшту шайхида ту устухону шаймо школа бисёр ай например ина номи мо школаи мо Warriors Martial Arts якм номерем дар Вест Америка да считаю что барои ки мактабое ки нами хели тоҷик армян кавказец вай мекунанд мо тренировку дисциплинаи хитмо надорем барои мусобиқо мерем фақат мебирем вай мекунем ё меган вақте ки мефаҳманд ки ё барои ё мо ҳамамон ваем да мо тарафҳои Россия меган барои ки фамилиямон Латипов ина хеле вай ки оф кай тамом мешавад ё камтар метарсанд мусобиқо дакати мо вай мекунанд я саволе ки постоянно ман метиям дар тоҷикистон вақти мо будем мегуфтанд ки кай парои замин росте ки оилавӣ наравем оиламон вайрон мешавад кӯдакумон каш мо ҳамчун як муаллим гӯям хато намекунем ҳамин масъала да чӣ гӯям тарбияи кӯдак гум мешидааст ин мешидааст ҳамин масъала да рости гапа гум тарбияи кӯдак ин ама се духтарам ҳар сеш дар мактаби исломӣ мехонанд ҳамаш зависит ами хона чихе падару модар тарбия метиҳанд да ӯ худ мактаби исломӣ да любой мактаб да бимон хай старатсия кардам дар корае ки мактабои части да мондан дар корае барое ки мактабои хитон медонен паблик меган ку ва ё ҳар чи дарс метиҳаншон чизое ки мо намехоҳем ки кӯдаконмон ёд гиранд но и ҳамаш зависит ай хонае да ки родители падару модар ай нуқтаи назари шумо тарбияи падару модар роли калон бозӣ мекунад дар тоҷикистон будам чанд касе ки гринкард бурдагӣ буд бо фарзандонашон гуфтанд ки мо занумона кати бачаҳомо намебарем гуфтам мақсад чи занако раҳгум мешаванд бачаҳо тарбия гум мекунанд вот с этим вы сталкивались ҳамин чиз рӯпарӯ шуд ки шумо тарсидед ки ман мерам бачаам яке мебини як рӯз дара ҳуй мекунад кати ягон духтари мақсад дигар ва хеле Не, с этим, наверное, каждая мама сталкивается, и независимо, где вы находитесь, мне так кажется, это чисто мое мнение, так как в разных странах разные традиции и все это такое, но не худоба шкур, ин скорее сталкиваться на кадам писари, ман бисту сейсола худоба шкур, мана оянда не холи на кадим, ако иншаллах. Ниятатон аз ҳаминҷа гирифтан ё аз Тоҷикистон? Тоҷик духтари худо моя. Тоҷик духтари худо моя. Акшо домод тайёр шудестай? Тайёр шаи касе келин дора духтаршад оилаи нағза додания пайни вода муроҷиат кунед. Як навор доштем мо аз Макка ва Мадина. Амҷа аз як муаллим мо интервю гирифтаги будем. Амна агар навора бинен тамошо кунед прямой эфира. Амҷа бисёр насиҳатҳои нақс кардаги барои падар модарон. Акай Комил, боз як бор дига шумо дар раҳмати калон. Умедворум ки аз инҷо боз ягон чемпиони тоҷикистонӣ иншоалло инами мусобиқа давом мебурад. Кудаку аз шумо метарсанд ё не? Кудаку аз падараш метарсад. Да, аз шумо не. Я больше друг. Вот самое лучшее. Надо быть хорошим ментом и плохим. Да, хорошим и плохим. Я больше друг, наверное. Надеюсь, что мы еще раз снимем видео уже аз туй хурсон диоба фақат биёем пеши шумо. Раҳмати калон. Охирон савол и все. Забони англисия чӣ ёд гирифта? Барои занҳое ки хонашинанду гринкарта бурдану нияти омадан ба Амрико доранд чӣ кунанд тезтар ёд гиранд англисия? Общение. Фақат гап. Бо забони носителю. Яъне ки хона ба шиштан кати забона ёд намегиранд. Боз як бор дигар раҳмат. Барои ҳамин ҳама вақт фарзандотона ҳамун ҳиссиёти ватандӯстишона аз дил дур накунед. ҳамин хел кружокое ки муаллимошон тоҷиканд, мактабое ки хотя бы якта дута тоҷикистониё ҳамчун муаллима ё муаллим кор мекунанд ҷамонен то ин ки гум накунанд аёчон набуранд. Мо таърихи бузург дорем. раҳмат ака. Форманешки абрасокчак иҷа бойцои мо ҳамина поясои чорни ҳамин по рангу мерафтада младший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант, майор, подполковник, полковник, баъд мерад генерал-лейтенант, генерал-полковник, генерал-майор, генерал-лейтенант, маршал, маршал армии. Хай аз ёд кунед чизоя дар кор мешавад.
меҳмондорӣ кардан, моро овардан. Хеле ҷо Нью-Йоркда нест, гӯем меша. Хоҷоби гарм дар дур не. Баъзеҳо именно барои ҳамин кӯҳу кӯҳистон мепартоянд штатҳои ки дар пули нағз кор мекунанд, мепартоянд мебиёнд Денвер барои ҳамин атмосфераи тоҷику Тоҷикистони аидшон набровардан. Хеле дар оинҷа мумкин набуда сёмка кардан. баъдай саунае ки рафтем ку дури пишера да оби гарм, хоҷоби гарм гем. Баъде ки хоҷоби гарм рафтем, акай Комил пеш-пешуна гирехта гаштаиму. Акай Комил, барои чи бисёр акай Комил ман интервю гирифтесам дар бораи Денвер, Колорадо. ҳисоб мекунӣ якам 20 сол боз дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекунам ва кай Парис биём ҷа сурат гирем шура. Папути гузаштам да. Oh my God. Акай Комил яке ҳам хеле гузаштем хонада бачаҳош да доран авқот да. Акай Комил гуфт ки ҳамиҷа мо вақтои холигӣ гуфт мебиём прогулка. Яки пушаймон хурдум гуфтам ҳамин гапа бовар ки ки бровардем. баъди хоҷоби гарм гуфти гапо баъди гармӣ не ки аҷоиб ҷо будааст на самом деле барои ҳамин Колорадо да англисӣ намедонистагӣ одам биё ҷа созай. ҳоё не бисёрашо чӣ хегум тоҷико бисёранд мешава русо бисёранд не обязательно англисӣ дар кор хай буд нағз англисиро донида хай медонем ки шумо хутем ака барои чӣ мина ҳамҷа нишон додем иҷа пеш хунаи мо ростига мо ҳамҷа гудаку кас бегунӣ баъди ягон хеле ужин мекунем ку прогулка ҳавои тоза гаштанда мегардем баъд хай ҳамин бисёр комьюнити баъд тоҷико ҳам мебиёянд ҳамин дига мусулмоно я дига давлат ҳам ҷамъ мешавем намҷа мешинем ҷои фонтан аз зимистон да ози вай мондагиам скейта чӣ меган ҳамтари бозӣ мекунанд ку гудако ски инҷа мебиёд гудако кати гудакои сар метем хутон бачаҳо кати тамошо карда меган прогулка мекунем ҷа бо чарчақ мекунем гудако баъди кор например рӯзаи ҷумъа шанбе бега якшанбе гудако бозӣ мекунанд дар ҷа ҷамъ мешаванд ҳамин чӣ хеле ки дар душанбе дар тоҷикистон мо ҷамъ мешавем ку хеле вақто дар шаҳр мебурем инам тари инам хеле да ам хеле хитмон атмосфера ам хеле кадагем чӣ гум шумода фарқиятш ай Нью-Йорк дар чи аст ки инҷа масалан берун аз шаҳр мебурам ҳама мола агар нишон ти видеода ин тараф магазин я мебурои масалан гудак кати монда меши як рӯз да гардум гӯи агар монда меши ҳамақа фарқият дора аз Нью-Йорк барои ки Нью-Йорк да ҳамхе рафта ҳамхе площадҳои калона фақат апстейт Нью-Йорк да метавонӣ кардан не ки именно Бруклин да ҳам хеле ҷо нест барои ҳамин агар шахсан оилавӣ гуфта биёем зиндагӣ кунем бо дар охири навор ман дар бораи фаҳмиши худ дар бораи дигар штатҳое ки мо гаштем дидем фарқияти Денвера бо ма шумода именно Колорадо штати шаҳраки Денвера ҳамаш зур як чи ака ҳиҷома надоре масалан ҳиҷома кати неки ҳами ҳиҷома чизи зурай ҳамин рӯз гав задем ҳиҷома баъди мо рафтем гарачи источники ҳам ҷои ҳоҷавбигап ҷои гармида чӣ мешавад кати тоҷикӣ ҳам вай меган ку гармчашма баъди вай агар бо ҳиҷома кунем мешид зур мешид вай чизи зурай да как спонсори ҳами сафари мо ҳиҷома Бруклин Муҳаммад раҳмат калон барои паддержкатон ҳамҷада як 10 секунда 20 секунда мо именно рекламаи Муҳаммада мемонем Муҳаммада ҳиҷомаша
насиб боша чи ба не даъват кунем биё иҷо дам кушо яки рост мега мо агар вайша бачаку ҷамъ мешавем даъват мекунем як рӯз ду рӯз бачакуро ҳиҷума мекунанд бо рекламный пауза сар меша тамошо кунем ҷамъ мешавем ки кори беҳтарин идея нағз зайда ташаккури зиёд амакаса раҳмат ака хуршед раҳмат калон пешаки мо 6 будем авқотош нахӯрдем беяд ба маза имрӯз банкет доштиян ай сабаби ба фикрам ҳамин рейдои айсу дигар ба фикрам якчанд коргаротонам наомад временно вы остановили работу да? Ну, у нас причин много было, если честно. Да. Это такой, одна из причин была. Одна из причин. Да. У меня такой вопрос, Фарух. Если можно, тоҷики ка дигар бзанем, нахсар мешад? Габниз. Чанд сол шуд шумо инҷа бо? Ман 2 сол шуд. Шумо? Ман ба 10 сол шуд. 10 сол шуд. Ҳамин моям бизнес доштему, меган ку компаньон ду кас ки шуд, ҳамон вақт разногласиё мешад, байни ҳамдигар гапгурезиё мешад. Шумо беғайр аз рафиқ бо хеш таборам ҳастем? Хеш таборам ҳастем. Моям рости гап амхе фикр кардаги будем ки қиин мешад. Мо ҳамҷа ба шинос шудем. Бароки ака хушед 10 сол боз ҳамҷа, шумо 2 сол боз. 2 сол. Я барибир 10 сол мо ядигаримона ёфтем. Да. Мо ядигаримона мехонем. Уже ман намегӯм ба чин, медонад уже дистанционно мы читаем друг друга, мехонем. Роз караоке ҳам хондед? овозатон беҳтарин. Раҳмат. Чикор ягон хел дигар ягон площадкаи дигар мекунед барои Худо хоҳад ами ҳамсоя гирифтани охири сол ба гуфтхолӣ мекунем, девола мешиканем, калон мекунем худо хоҳад. Хуршед мо пеш аз ин вақти шумо оши шумо ман хӯрдам, яке аз беҳтарин ошое ки мо санҷидем дар ҳамин муҳлати 4 сол 5 соле ки мо ҳам дегустатсия мекунем, ошатон беҳтарин аст. Раҳмат. Шумо дар вақти хӯрдани ман гуфтед ки то ҳамин дараҷа ошро пухтан шумо як чанд бор ош пухтед аз ҳисобе ки аз замин қариб 1600 метр баландӣ ба аст ва пухтани ош осон нест. Дар Колорадо қиин. Колорадо қиин. Любой мардуми тоҷики ки ҳамин средни азия ҳастанд медонанд ки ҳамин кӯҳ барава на ош намепазанд. Барои он ки баландӣ ва ошпазӣ бисёр мушкил.
ошпазӣ бисёр мекир. Мана худо шукр ҳозир ин дараҷа омадем. Ошамо нағз беҳтарин, маҳсулотамо беҳтарин, аз ҳама чиз ҳалол. маҳсулотатон асос аз куҷо мебаранд? Масалан биринҷатон, равғанатон? Биринҷи мо аз Ӯзбекистон мо заказ мекунем. Мо ҳамаи поставщикомо ҳастанд, мо поставка мекунанд. Гӯшти мо як ферма ҳастанд, онҷо ҳалолу покуза, гӯшти гӯспанд, гӯшти гов, ҳамаша мо онҷо дастрас мекунанд. Айман як совет гӯем, як тавсия, як насиҳат ёки пешниҳод барои мардуми тоҷике ки дар Денвер, мардуми Тракисто вақте аз Денвер ки гузаштед, муроҷиат кунед, занг занед, барое ки ино ки фоида дидан, ҳатман айқафушон бо як дусе тоҷики дига фоида мебинад. Як ресторани дига мекушояд, пага мебинед ки фарзандонатон туяшро ҳамҷа мекунед, зодрӯзҳоро ҳамҷа мекунед, маърака ва дигар чизҳоро дар ҳамхи ресторанҳои тоҷик мегузаронем. Барои ҳамин пула бегона накунед ҳеҷ вақт. ҳамин пул дуни худ мондагарда хуб нест. Дар Нью-Йорк акай Рустам, дар Денвер боша Фаррух. Акай Рустам ҳама медонед. Школа вождение доранд ку Фаррухҷоном ҳамин. Фаррух, правильно, Фаррух. Фаррухҷон, Инстаграм доред? Инстаграм дорем. Инстаграмшро мемонам. Кори шумо чие дар инҷа? Ман ҳаминҷа ма 12 сол шуд ҳаминҷа ба ҳамин университети ҳаминҷаро хондам, ба айтишникӣ бакалавра гирифтагӣ. Ман бакалавра катиёзи кор кардастам, баъд параллелна ҳамин 3 сол шуд аллака ҳамин ронандагию права гирифтану ҳамин масъалаҳои барои иммигрантҳое ки наомадан, ҳамин вақте ки Мексика ҳамин қариб 4 сол қафо ҳуй шуд, аз ҳамон момент як вай шуда чихегум спроси калон рафт. Бисёриҳо меомаданд, намедонистанд чихе права кардан дар кор, чихе баъд бисёриҳо ронанда ай Тоҷикистон, ай дигар давлатҳо, Украина мебиёнанд, ронандагия наметонанд ба ҳамчор ки вай инҷа ба ягон кас бояд русскоговорящий ва ё ба ҳамчун тарҷумон, ҳар тарҷумаат ба дастрас кунад ки то ҳам правошон нагиранд, документҳоя гиранд, апай коршон шаванд. шумо фақат правогирия ёд мақсад дастгирӣ мекунед, ёрдам метиҳед, ҳам тарҷума мекунед, ё ин ки мошинҳайкунӣ ҳам низ ёд метиҳед? Барои ҳам права гирифтаншам тарҷума мекунам, ҳам мошин ёд доданшам ҳамин нолам сар мекунем то ҳамон вақте ки метавонад як худаш ҳай кардан. Масалан як оила мебиёяд, занаш умуман мошин ҳай кардагӣ нест, дар чанд рӯз ёд метиҳед? ҳамин мобайни 1-2 ҳафта ба агар ҳамон дидани ҳамон вақти хулиш чанқа боша, мобайни 2-3 ҳафтада аллака мегира правоша. Ман барои чи савол додам? Барое ки дар штатҳо берун аз Нью-Йорку дигар штатҳои густанасилён мегӯем, ихел штатҳода бояд ки дар оила 2 мошин, ҳатто як мошин камаш бошад. Барои ҳамин мо Фаррухҷона контактошонро дар зери навор мемонем то ин ки шумо муроҷиат кунед. Дар ҳолате ки шумо ба Денвер, ба Колорадо кӯчида мебиёед, метавонед дилпурона ба Фаррух муроҷиат кунед. Денвер медонед чӣ ба меган 1 mile city меган ба шум шаҳре ки именно Колорадо шаҳре ки ай сатҳи об 1600 майл болоай дамтаги. Барои чӣ ин сатҳи об баланда 1600 майл, агар хато накунем бо интернет дазанем. ҳаво вроди моҳи феврал бояд хунук боша, ки гарма, офтоб наздики аст, беачки ҷа гашта намеша. Баъд тобистон скорее всего инҷа одамо дар бисёри ҳолатҳо рӯҳшон месӯзад, барои крем мекунанд, мегарданд. Кози аз ҳисоби ки гармия бовар кунед, ҳамин курт бояд жимпира кашон. Лекин феврал, 2 феврал бовар мекунад. бо нағзиш чия ки ҷа влажностиш кам ки аст, одам арақ намекунад. Нью-Йорк дози мо табтар мешидем ба фикрам. Албатта модармон мегуфтанд ки хеле ҳавода рисковат накунем, ё ки ҳавои непонятне, яки кашлал мешавад, яки соз меша. Апай нигина ба даст бардоштаги мо апада. Барои чӣ? Аз Нью-Йорк ман мешиносам, аз вақтҳои душанбе мешиносам, як зане ҳаст ки дар Амрико худшон сохтанд. Чӣ азобу катӣ дар як дараҷае омадан ки ҳам фарзандошон овардан, ҳам духтаршон ҳамҷа шавҳар додан ва ҳозир бошад писарчашон кор мекунад ва апая пурра таъмин мекунад. ҳозир интервю мегирем, он апамам омадеста мошинша дидум, ҳайрон шудум. Мегум апай нигина полный мафия ку. Апай нигина, апа вы чем занимаетесь тут? Парковка кнет. Мы вас сейчас закидаем вопросами, апа.
Это женщина, которая создала себя сама в Америке. Яки аз анакое ки духшон ай мардина аз баланда ай базе мардинора. Пани Гина, я очень рад вас видеть. Я тоже. Не представляете. Не поверишь. Я еще хотела вчера тебя увидеть и пригласить куда-нибудь. Не, насиб им давке омадем, мо бо ойла мегардем. А Пани Гина, зачем вы переехали из Нью-Йорк в Денвер омадет? Дело в том, что... Как ответить правильно на этот вопрос? С возрастом надоедает жить в мегаполисах. В мегаполисе жить – это очень сложно. Сложно в плане чего? Сложно в плане того, что ты постоянно под стрессом. Это бесконечные трафики, бесконечные штрафы, правила, которые каждый раз создаются все новые и новые. К сожалению, не на прибыль. И таксистам Uber и лифта. Шмокай мадет, когда вы приехали? Як слушают. Инджа. А в Нью-Йорке вы же давно. Да. Омадагимба, Хамаги, ну слушают. Ну, хаш солатун Нью-Йорк ба такси кор мекадет. Такси кор мекадет. Я помню. Да. Я Камри сафед кати. Да. Фарзандотон омадан? Фарзандом омадан. Якта фарзандотон ба фикрам наомадагию? Наомадагӣ ки духтарча дар Норвегия зиндагӣ мекунад. Тинч худашба? Худашба тинч. А ин духтарчаи майдаки бо як писарчатон ки гуфтед кор карсудааст, кораш наст. Ако ин дафъа биём ай писарчашонам интервю мегирем, писарчашон намедонам худашонда рафтаган ки шавҳаршонда писарчашон бизнесмен омада ҳаминҷа да 1 сол на 2 сол шуд қариб омадагӣ шуда. 3 сол қариб. 3 сол шуд ширкати худаша дорад ва он позволяет себе купить такую машину кому? Маме. Тамошо кунед. Лайк, подписаться кардан аз хотир набурояд. Ин як мотиватсияи мост. Баъд аму ширкатое ки мехоҳем ки дар навори ояндаи мо шумоя реклама кунем ва ба мардум расонем ё ин ки ягон хел бизнес доред дар штатотон мехоҳем ки мо омада навор кунем, ҳатман муроҷиат кунед. Маслиҳат мекунем мебием.